Салом алейкум бародаро дӯстон. Имрӯз ба шумо программаеро мефаҳмонам, ки бо тарзи он ба осонӣ пул кор мекунед бародаро. Барои ин программаро скачат кардан медроем ба Play Market. Play Market медроем бародаро. Вақти Play Market омадем бародаро, дар поиск мезанем бародаро. Поиска мезанем бародаро. ҳозир ба шумо мефаҳмонам чӣ хел кор мекунем бо тарзи ин программа. Eranmonia Video and Apps номи ҳамин программа бародаро. ҳозир мефаҳмонам бо тарзи ин программа чӣ хел кор мекунем. Ин программа заработад на видеоиграх. Медроем программа бародаро скачат мекунед шумо. Ман скачат кардагам бародаро. Реально кор мекунӣ. Ягон ҷои шӯхиш нест, ягон ҷои дурӯғиш нест бародаро. Ман скачат кардам, шумо скачат мекунед, баъд откритш мекунем. Вақте ки открит кардем бародаро, эмайли худатонро мезанед, эмайлтона, паролтона мезанед, программа ҳуй мешавад бародаро. Вақте ки программа ҳуй шид бародаро, заработада мезанем бародаро. Смотрите, ай видео тамошо кардан, ай реклама тамошо кардан мода пул метиҳам бародаро. Барои вай ҳозир ман мефаҳмонам чӣ хел мекунем. Смотрите, медроем уже мода реклама метиҳам бародаро. Уже мода реклама додам бародаро. бародаро иҷдод мекунед то 43 секунд шавад видео. баъди 43 секунд мода пул метиҳам. 43 секунд иҷдод мекунед бародаро. бародаро уже 43 секунд шид. мо назад мебуроем. вақте ки назад биромадем бародаро, мода уже пул метиҳанд. далера меҷиқем бародаро. мода 4 рубл метиҳанд. ай видео тамошо кардан 4 рубле бародаро. уже 152 рубл шид бародаро. 148 буд, 152 рубл шид бародаро. уже мода пул омад. бародаро ягон ҷои дурӯғиш нест, ҷои фиребиш нест бародаро. ман уже 1152 рубл кор кардагам бародаро. агар хоҳед кор кунед, ҳамин программаро скачат кунед, кор кунед бародаро. ягон ҷои нофаҳмо бошад, дар комментария нависед. албатта мефаҳмонам бародаро. дар видео дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед агар маъқул шида бошад. то видеои дигар дар паноҳи Аллоҳ бошед бародаро.